ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чанд соат пеш аввалин турнири UFC дар соли 2022 баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангуари UFC дар вазни ним сабук Келвин Катар ва Гига Чикадзе вохӯрданд. муҳориба тамоми 5 раунд идома дода муҳорибаи хеле дурахшон шуд ва дар натиҷа Келвин Катар бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин муҳориба яке аз номзадҳо барои муҳорибаи сол хоҳад шуд. ҳатто президенти UFC Дана Вайт чунин фикр дорад. биёин суханҳои Вайтро гӯш мекунем. аввалин муҳориба дар соли нав ва дарҳол номзад барои муҳорибаи сол. ана чӣ гуна бояд солро оғоз кард? И аҷоиб аст. ма гуфта будам ки қариб ҳама Келвин Катар ва Макс Холлоуэйро фаромӯш карданд. шумо мефаҳмед ман чиро дар назар дорам? бисёриҳо дар ин муҳориба ба ғалабаи Катар боварӣ надоштанд, аммо ӯ баромади беҳтарин нишон дод. ман фикр мекунам ки ин зарбаи ӯ бо кунҷи даст рафти муҳорибаро дигар кард. ба назари ман Гуштинг дар якум раунд ҳар дуи ҷанговарҳоро хаста кард. барои ҳамин онҳо ҷанги ҳақиқиро оғоз карданд, гуфтааст Вайт. дӯстон, муҳорибаи пурраро дар телеграм канали Паҳлавон тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳозир боша мо ба шумо пулҳои коркардаи Келвин Катар ва Гига Чикадзеро пешкаш мекунем. дар ин муҳориба Келвин Катар $176,000 кор кард. $60,000 барои муҳориба, $60,000 барои ғалаба, $50,000 бонус барои беҳтарин баромади шом ва $6,000 дигар аз тарафи спонсорҳо. рақиби ӯ Гига Чикадзе боша $111,000. $55,000 барои муҳориба, $50,000 бонус барои беҳтарин баромади шом ва $6,000 бонус аз тарафи спонсорҳо. чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану боварӣ дорад ки дар давоми 2 раунд рақиби худ Сирил Ганро ба нокаут рӯй мекунад. ма аз пушти нокаут намешавам, аммо тасаввур карда наметавонам ки ин муҳориба ба ғайр аз нокаути ма чӣ гуна ба анҷом расида метавонад. фикр мекунам ки ма ӯро дар давоми 2 раунд ба нокаут рӯй мекунам, чунки Сирил ба монанди Миочич сахт нест. ма ин шахсро хуб медонам. фишоре ки Миочич бардошт, Ган чунин фишорро бардошта наметавонад. барои ҳамин ки зарбазанӣ дар дистансия наздик оғоз шава, ма боварӣ надорам ки ӯ аз ин мавқеъ зинда баромада метавонад, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунам ки пеш Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган якҷоя тамрин мекарданд ва бояд гуфт ки онҳо якдигарро хуб медонанд, яъне тарафҳои сахт ва сусти якдигарро. барои ҳамин Нгану чӣ гуфтанашро медонад, аммо муҳориба ҳамаашро нишон хоҳад дод. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. президенти UFC Дана Вайт расман эълон кард ки рақиби навбатии Ҳамзат Чимаев кӣ шуда метавонад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳамзат муҳорибаи навбатии худро зидди Гилберт Бёрнс ё ин ки зидди Висенте Люке гузаронда метавонад. як таи онҳо рақиби навбатии Ҳамзат шуда метавонад. мо оиди ин чиз кор карда истодаем, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, худи Бёрнс боша ҳоло боварӣ надорад ки рақиби ӯ Ҳамзат шуда метавонад. ма ба монанди шумо интизорам ки кай ҳамаи чиз аниқ мешавад. шояд ки муҳориба моҳи апрел баргузор гардад ё шояд ки моҳи май. ма бо Чимаев бисёр суҳбат карда истодам. ма фикр мекунам ки ин муҳориба баргузор мегардад, аммо намедонам ки барои ин муҳориба чӣ намерасад. ман намедонам ки UFC чӣ нақша дорад ва барои чӣ то ҳол ин муҳорибаро эълон накардаанд. шояд ки ҳозир суханҳои ман ҳайратовар намоянд, аммо дар замони мо муҳориба метавонад ки баргузор нагардад, дар ҳоле ки ҳар дуи ҷанговарро барои ин муҳориба розиянд, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунам ки Гилберт Бёрнс ва Висенте Люке дӯст ва ҳамдастанд ва ҳар дуяшон барои муҳориба зидди Чимаев розигии худро доданд. акнун мебинем ки UFC кадоме аз онҳоро интихоб мекунад. дӯстон, ба фикри шумо
кадоме аз онҳо барои ҳамзат рақиби хатарнок шуда метавонад? ҳатман фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то бозии хонобози сарбаланд бошен.